салом дӯстони азиз, имрӯз хостам баҳри шумо як навори бениҳоят нороҳаткунанда ва айни ҳол навори маълумотӣ пешкаш кунам. боварӣ дорам ки бисёре аз шумо ин чизро якум бор мефаҳмад. тарафи торикии интернет, дип веб ё ин ки дарк веб, шабакаи чуқур ё ин ки торик. аз номаш маълум аст ки дар он ҷо чӣ чизҳо пинҳон мебошад. пас биёед бифаҳмем дип веб ё ин ки дарк веб чист. дӯстони азиз, агар ба шумо чунин наворҳо писанд бошад, пас тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба шабакаи мо обуна шавед. номи дигари дип веб, дарк веб мебошад. дип веб чист? чӣ хел метавон вориди он гашт? дар дип веб чиҳо карда мешавад? дар ин навор ман ба шумо каме ҳам бошад дар бораи дип веб маълумот медиҳам. сомонаҳои шабакаҳои иҷтимоиро ҳама медонад, аммо дип вебро бисёр кас намедонад. маънои дип веб ба забони тоҷикӣ шабакаи чуқур мебошад ё ин ки кӯтоҳ қисми торикии интернет. бо мошинаҳои машҳури кофтукоби Google, Yandex, Bing, Internet Explorer, Google Chrome ва Mozilla Firefox мо вориди ин шабака шуда наметавонем. мо асосан бо ин сомонаҳо танҳо 10% интернетро дастрас ё ин ки истифода бурда метавонему халос. 90% интернет ин дар дип веб қарор дорад. бо ин мисол оварда мешавад қисмҳои намоён ва ноаёни айсберг. дип веб асосан барои на ҳама тарҳрезӣ карда шудааст. танҳо шахсони муайян бо мақсадҳои муайян вориди ин сомонаҳои интернет шуда метавонанд. барои одами оддии интернет истифода мебурда, дип веб на он қадар муҳим аст, барое ки чизҳое ки ману шумо эҳтиёҷ дорем ё ин ки мехоҳем дар он ҷо дида намешавад. ин расонаҳо асосан барои ҳакерҳо, олимони ғайриоддӣ, тоҷирони маводи мухаддир, қотилҳо, қачоқчиҳо, агентҳо, террористҳо, дӯздҳо ва дигар одамони ғайриоддӣ мебошад. ва аз ҳамин сабаб дар он ҷо тиҷорати маводи мухаддир, тиҷорати органҳои одам, порнографияи кӯдакона, трансфери пулҳои ғайриқонунӣ, одамкушони пулакӣ, кӯдак ва одами фурӯшӣ, фурӯхтани молҳои дуздӣ, силоҳ, бомба, паспортҳои ғайриқонунӣ ва дигар тамоми чизҳои бад дар он ҷо озодона дида мешавад. 99% расонаҳои дип веб ғайриқонунӣ аст. истифодабарандагони интернети оддӣ набояд ба чунин фаъолиятҳои ғайриқонунӣ таваҷҷӯҳ кунад. аз сабабе ки дип веб тамоман ба забони англисӣ мебошад, шахсоне ки ин забонро намедонанд вориди он шуда наметавонанд. дар чунин майдони ғайриқонунӣ бисёр кормандони FBI ба ниқоби харидору фурӯшанда даромада нафаронро дастгир мекунанд ва дар бораи дип веб бисёр расонаҳо дар интернет пайдо кардан мумкин аст. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.